вафомон дарду ғам. Лек захмои шумо чуқур аст. Ҷанги бузург пайҳои худро монд. Мо ҳис накардем дарди шумо. Мо надидем ҷанги бузургро. хуни бисёр рафт ва шумо тавонистед ғалабаро ба даст доред. аз замин то осмон як ҷаҳон ташаккур барои зиндагӣ озоду дурахшон, барои ояндаи мавти новобаста. ай кадом миллати тоҷики руси фарқ надора, як давлат як қувва, 15 республика монанди бародар бо бародар. як дилона чӣ рӯзое набуд паси сар кадам, бо сабр қабр қабул мекард нарм ба монанди қабл. софдилона барои наслҳои оянда ибрат дода биданд қувваи даста ҷамира. ғафура набуд фақат ба пеш то охир, яроғ бисёр надоштанд гарчанд мехӯрданд тир. дониста ки ҷони ӯ мера барои оянда, ғалаба кардан давлатшон афсӯс ки надиданд. ай реша кардан дарахти ноадолатира, қувваи баданес када бидан ҳама каса. ба мардони ҷанги бузурги ватанӣ як ҷаҳон ташаккур барои сулҳу оромӣ. бикардед муҳофизат ватан, дар ин ро доде ҷону тан. қасам мехӯрам ки ҳамеша мемонад дар ёди мо заматое кардаи шумо бари мо. чизе шидестай дадани ранги ҳавои сард мерасад да дилию во мехезан ростай қабр. беақли пасани пеша кардани роҳи фашистӣ, барои чӣ хун резонда бидан ҳамия ёдами роҳ. наметан базешона ҳурмат ки сину солша хароб шидая сабш нахалти ба ҳолш. вақте наздики ти да пешид нобуд мешава, ҷавоби те чӣ меша ҳолати ти ӯ вақта. во дидан чизера ки намебинида кино, ба марг рӯбарӯ нафаҳмида мерафтан боло. мақсад як роҳ надодан ба сайги фашистӣ, ба хок яксон кардани душмани асосира. нӯҳуми май ғалабаи қонуни шидак элон, парчами як давлат боло бо 15 забон. ибрати шумо дар дил мемонад ҷовидон, ҳеҷ кас ва ҳеҷ чиз фаромӯш намешавад аслон. бикардед муҳофизат ватан, дар ин ро доде ҷону тан. қасам мехӯрам ки ҳамеша мемонад дар ёди мо заматое кардаи шумо